ман аллакай чунон собитқадам мебошам. Метавонам худам роҳ бигардам. Вале падарам ва модарам аз пуштам гашта ба ман мегӯянд, ки бо ман ҳастанд. Ман чунони ба ҳама ҷо даст заданро дӯст медорам. ба ман тӯпамро гирифтан дар кор аст охӣ. Модарҷон, дор! Ман аз ҷоям рост истода тӯпро партофта метавонам. Калонсолон аҷибанд. Зуд чизеро дар даст дошта суҳбат мекунанд. ҳангоме ки гум шавад, телефони ман дар куҷост гуфта пурсун мешаванд. Инак санҷидан лозим. Алло. Ана бародарам ва апам омаданд. манора месозем. Модарҷонам ҳам омаданд. бале, китобча. ман кайҳо медонам, ки гурбача мяу мегӯяд ва сагча вуф мегӯяд. ҳангоме ки падарҷонам ба хона бармегардад, ман хайр гуфтан ва салом доданро медонам. вақте ки ҳама дар хона бошад, чӣ хел аҷиб аст.